Салому алейкум, ассалому алейкум, ҳамватанони азиз, тамоми мардуми сарбаланду меҳнаткаши ноҳияи овозадори Файзобод, севдори Файзобод, нокдори Файзобод, овдори Файзобод, пурбаракати Файзобод, қарсакдори Файзобод, телефондори Файзобод. Хал шагирида, ака, оддӣ мон. Э, бача, хал шагир, хал. О, ана хемон, раҳмат, ман худум хал дорам. Лафзи хуш гуфтан хуш аст, гар шахс одат мекунад. Ҷисму ҷони кази ҳарфи дӯст роҳат мекунад. Дар ҳузури дӯстон гӯянд суханҳои латиф. Ханда ҳам доруст инсонро. Шукр, 30 сол шуд мегӯем, шукр, шукр. Ханда терапия. Ман фаҳмидам, аввал, рости гап, камтар хиҷолат шудам, ки барои чӣ ман ҳайрон, мардум зимистон бояд як гарм шави, як қарсак шава. Нав фаҳмидам, ки барои чӣ қарсак намезадед. Сабил дасти ҳама дохил, як телефоне нашава, бояд як қарсак да дохил.